дар масҷидулҳаром зиёд тавоф бикунад ва ё намоз бихонад савол оё барои касе ки дар макка қарор дорад беҳтар аст ки дар масҷидулҳаром зиёд намоз бихонад ва ё тавоф намояд ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор намоз дар масҷидулҳаром ва тавоф кардан дар каъба ҳар дуи онҳо фазилати бузурге доранд имомаҳмад ва ибнимоҷа аз ҷобир рил ан ривоят карданд ки мегӯяд як намоз дар масҷидулҳаром беҳтар аз сад ҳазор намоз дар масҷидҳои дигар имом ҳофиз гуфтааст ровиёни ин ҳадис мӯътамад мебошанд имомтирмизӣ аз абдулло ибни умар ривоят кардааст ки мегӯяд аз расулулло слл ал всаам шунидам ки мефармуданд ҳар кас ба ин хона яъне хонаи каъба ҳафт маротиба давр занад яъне тавофбикунад ва онро ҳисоб кунад яъне онро бо беҳтарин ваш адо намояд онро кам ё зиёд накунад ва одоби тавофро риоя намояд ин ба монанди он аст ки як ғуломеро озод карда бошад ҳеҷ қадамеро намегузорад ва қадами дигареро намебардорад магар ин ки аллоҳ таъоло гуноҳеро аз ӯ пок мекунад ва барояш ҳасаноте навишта мешавад ҳадис бо ривояти имомтирмизӣ ҳадиси саҳеҳ аз ибни боз раҳимаҳуллоҳ пурсиданд оё барои муқимони шаҳри макка тавоф кардан ба хонаи каъба беҳтар аст ва ё намозхондан дар ҷавоб чунин гуфтанд аммо дар мавриди бартарии намоз бар тавоф ва ё тавоф бар намоз маҳалли назар аст яъне дар ин масъала тавсилот вуҷуд дорад баъзе аз уламо гуфтанд ки барои мусофир яъне касе ки муқими макка нест беҳтар аст ки зиёд тавоф намояд зеро ӯ метавонад намозро дар ҳар макони дигаре анҷом бидиҳад ва намоз махсуси байтулҳаром нест аммо тавоф ғайр аз каъба ҳосил нахоҳад шуд чун ӯ дар макка муқим нест балки аз он ҷо меравад ва дур мешавад аз ин рӯ ғанимат гирифтани тавоф авлодтар аст پس اگر زیاد نموند بهتر می باشد پایان سخن با کمی تغییرات مجموع فتاوا جلد 16 صفحه 367